این ترانه را هنرمند جوانمرگ تاجیک کراماتуллоҳи قربان چند قبل از مرگش سروده است. مثل که فرجام فاجعه‌بار زندگی خود را احساس میکرد و این فرجام در تیر ماه سال 1992 اتفاق افتاد. دیدبانگاه دهه دهنه ناحیه یاوان در انا همین جا 18 اکتبر سال 1992 کراماتуллоҳ قربان و همراهان او و چند نفر دیگری که از دهه از یاوان او را همراهی میکردند ضمن بازگشت از یک توی به طور وحشیانه به قتل رسانیده شدند. با گذشت 25 سال از این حادثه تا هنوز جزئیات حادثه قتل کراماتуллоҳ قربان روشن نشده است، اگرچه تا حال سر و صداها در رابطه با این حادثه خیلی زیادند. در فاجعه قتل کراماتуллоҳи قربان و همراهانش تنها یک نفر، کارمند فنی این گروه رستم علیموف از چنگال مرگ رها یافت. штабмон қати сетка буд. ҳамунҷо вақте ки баёр фуровардан мошин уҷ фуровардагиам поста. вақте ки фуровардан ҳамунҷо ва ба таги сетка баромада рафтаги дуруни боғ рафтаги боғ дарада рафтаги ам хибар гирифта рафтаги. рустам дар ҳамин ҳолате ки рақоса фиғон мекунад ҳама хушу ёди тамоми силоҳбадастҳо ки ҷониби ҳамон мешавад, ҳамин вақт ҳамин рустами муҳандиси садо мегурезад. тафтишоти баъдӣ ва нишондоди шоҳидони воқеӣ мушаххас карданд ин қатли гурӯҳӣ аз сӯи қумондони фронти халқӣ абдувосит самадов ва ҳамроҳонаш анҷом шудааст. муҳаммад латиф тағоев дар он рӯзҳои соли 1992 корманди шӯъбаи умури дохилаи ноҳияи ёвон буд. ҳамчун корманди милитсия мо дар ҳамин ҷо аз тарафи милитсияи ноҳия масъул гузошта буданд. вақте ки кароматуллоҳ омад мо бо хурдем ба вай гуфтам, вай кас гуфтам ки то соати 5 ай 5 гуфт ки ман договорам то соати 5 ай мумкин даже 4 бурам барам. авай ба шаб номад, ман ки додарам тир хурдагӣ буд, ман хона рафтам соати 5 поста споридам, хона рафтам. бо бегоҳи тахминан соатҳои 5 ним рафта вайро огоҳ кардам ки кароматуллоҳ ҷон як балоку буро аз ноҳияи ёвон буро ки уҷа як қисми бачаҳо пайдо шуданд ки мо ин кароматуллоҳро худмон гусел мекунем, худмон вохӯрӣ мекунем, худмон мегузаронем ба район. кароматуллоҳи қурбонро дар он рӯз аслонбек нуров маъруф бо лақаби деҳқон барои баргузории тӯи дӯсташ хайруллоҳ ба деҳаи тошохӯри ноҳияи ёвон оварда буд. тӯй то соати 4 рӯз идома кард. баъдан кароматуллоҳро барои тӯи суннатии фарзандони сулаймон султонов ба деҳаи спутник бурданд ва тӯй то соати 10 шаб идома кард. дар роҳи бозгашт соҳиби тӯи сулаймон гурӯҳи кароматуллоҳро то дидбонгоҳи деҳаи даҳана гусел кард. аммо гурӯҳи силоҳбадасти восит ки ҳамагӣ маст буданд ва чанде пеш ба ин дидбонгоҳ омаданд, кароматуллоҳ ва ҳамроҳонаш дар маҷмӯъ 12 нафарро боздошт карданд. ин қумондони сармаст дар ҳамин дидбонгоҳ ва ҳамон лаҳза ба ин гурӯҳ ҳукм содир кард ки мо дар ин ҷо ҷанг мекунем, шумо дар тӯйҳо гаштаед ва ҳамаро ба қатл расонд. ҳамон шаб ҳодиса дар ҳамин ҷо воқеъ шуд, рух додагӣ. ман ҳамин саф монда вай кардагиам, фарондагиам. баъдан барои нопадид кардани пайи ҷиноят ҳамаи кушташудагонро ба мошин бор карда тақрибан 6 километр поинтар дар ҳавзҳои партобгоҳи корхонаи кимиёвии ёвон андохтанд. маҳз аз ана ҳамин қамишзор ки дар гузашта ҳавзи партобгоҳи маводҳои кимиёвии корхонаи кимиёвии ёвон будааст, рӯзи 20 октябри соли 1992 кормандони шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи ёвон ҷасади 6 нафар аз ҷумла кароматуллоҳи қурбон, бародараш ва 4 нафари дигар раққосаашро ҳам пайдо карда ба хешовандош супурдаанд. шоҳидони айнӣ мегӯянд онҳо ҷасадҳоро ба воситаи куртаи раққоса ки рӯи об омада будааст пайдо карданд ва агар 2-3 рӯзи дигар дер мекарданд, шояд аз ин ҳавзи пур аз маводи кимиёвӣ наметавонистанд дигар ҳатто ҷасадро пайдо кунанд. ҷасади кароматуллоҳ ва ҳамроҳонашро ба ноҳияи рӯдакӣ ба манзили падарӣ меоранд ки қиёмате бар пой мехезад.
мурдаҳои вақте овардам, ҳамон ҳолат дар наворам ҳаст, дар сабт ҳаст. Ин гӯё ки фиғони тамоми бигӯям ки тамоми миллати тоҷик, тамоми Тоҷикистон гӯё ки фиғон кард. вақте ки мо ба хонаи бобоям омадем, аллакай дар онҷо мардуми зиёд ҷамъ омада буданд. шикеле ки гуфтем, ман аллакай ҳис карда будам. албатта барои ман фарзанди калонӣ ки будам хеле душвор буд, хеле ва хеле душвор буд. ман ки 6 сол доштам, аллакай ҳис карда будам ки ғам чист. ва хоҳарам, додарам он қадар ақли пурра надоштанд, он қадар намедонистанд ки падар аз олам гузаштааст, дарду ғамаш чист. як ҳафта пас аз қатли Кароматуллоҳ ва ҳамроҳонаш, восити қумондон бо дасти қумондони нирӯҳои мухолиф Ризвон Содиров кушта шуд. шоми 18 октябр Ашурмо Аҳмадова писарашро хонадор мекард. тӯи онҳо охирин базме буд ки Кароматуллоҳ Қурбон шоми маргаш дар он ҳунарнамоӣ кард. ӯ мегӯяд, ин ҳодиса то ҳол низ хотираи ӯро ором намегузорад. фоҷиаи марги сарояндаи маҳбуб ба фоҷиаи зиндагии ин хонавода табдил ёфт. همین حولیده توی حولیده ساعت 14 که تماشی 5 تماشی ایجا ولی همین وضعیت تکنی پاش کو او توی همون روزی به جنگم بود بوش ما نبود ایجا ولی که همسایه یک قدم به مردر آورد ولی هم برای من آدم هر تلویزیون که گاو دارم بخدم به حرمتی نام خدا بودک بچه ما خودی گیری میکنیم پیش تلویزیون در بیرم باشیم که میگه برای هم درد خم برای درد خم کی این آدم در همین کاری که برای خرسندی آمده که چی دیدم و چی دیدم هرچند کی دویدم چی دیدم و چی دیدم هرچند کی دویدم از چشمه имсол аз марги Кароматуллоҳи Қурбон 25 сол пур мешавад. ӯро дар 31 солагиаш куштанд. ҳоло сарояндаҳои зиёде аз шеваи хониши вай пайравӣ мекунанд. худро шогирди ӯ медонанд. соли 1986 писараш ба дунё омад ки ӯро ба хотири хонандаи машҳури ҳиндӣ Муҳаммад Рофе ном гузошт, ба умеде ки зиндагии ҳунарии ӯро идома медиҳад. аз ҳамон дидори падар гӯё ки сер нашуда будам ва то имрӯз шабу рӯз ман сурҳои падарро гӯш мекунам, дар наворҳо мебинам. шояд ҳамун меҳр бошад ки ман ҳамун орвоиши мӯи сарро, ҳамун чиқали ба забони имрӯза мегӯянд, ҳамун стили тарзи либоспӯшии падар, тарзи овозхонии он касро ман ба худ ҳамчун идеал, ҳамчун мактаб қабул кардам. мисоли гул канори ҳам қад кашиде кабударона дар ҳаво пар кашиде. ҳоло аз се фарзанди Кароматуллоҳ ба ҷуз Муҳаммад Рофе, духтараш Нозия низ роҳи падарро интихоб кардааст. ҳар сол барои гиромидошти падар дар зодрӯзи ӯ маҳфили ёдбуд баргузор мекунанд ва таронаҳои падарро мехонанд. هر کسی بیفروخت و ما را من ندانم چی خرید به بهای بگذرد هزار بهای بگذرد هر کسی بیفروخت و ما را من ندانم چی خرید هر کسی بیفروخت و ما را من ندانم چی خرید